Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали мо. Субҳи саҳар чӣ хеле ки мебинед, ман ошхонада пухту паз мекунам. Инҷода ман апора барои вай тайёр кардистам. Пирожки мехоҳам камакак пирожки тайёр кунам. Бисёр нами камтаракам вай картошка кати то ки кӯдако хӯран, барои ки авқоти сиёқ ҳастай. Ман инҷода шир камтар андохтам, орд, як қошиқча дрож, ним қошиқча намак андохтам ва ним қошиқчаи дигар шакар андохтам. Ман тамом ва як дона тухм меандозаму ва орд андохта хамира хел ғафси баднею мулоим тайёр мекунам. Намхел дӯстони азиз ва боз ҳатман хамири нон мекунем. Ман инҷода ай магазин яктай хеле гирифтум, гуфтум ки вай чӣ мегӯянд, ягон чӣ хӯрам то ки хел камтар активни шавам гӯем. Хел шоколадка хостам гирифтан, барои ки тухм набуд, тухм харӣ рафтам магазин. Ҳаме хел бемазза дӯстони азиз ки вообще ба зураму нимташа хӯрдам, мондагиша мондам. Гуфтам яке кӯдако мебиёнд мехӯранд, вообще маъқул нашуд, ужасный маззаш. Ман ҳозир бо хамири нона тайёр мекунам. Дӯстони азиз, ман дар инҷо ширинӣ тайёр кардам, шириниҳоем мондам ва пергаменти бумага надоштам. Ман ай мағозаи амиданам хеле пергамент харидам. Ман намедонам рости гап чӣ хел ҳастай. Мана 8 метр нағз ҳастай, не ки мана ҳамин коғазаш нағз ҳастай, ранги ҳамон вай гирифтаги ман хел гладкий, хел нағз, намедонам ҳар ду тарафаш бошад, лекин маълум ки ҳар ду тарафаш ҳастай. барои он ки бо пергаментни бумагаҳое ҳастай ки як тарафаш ҳаст дорад ҳамин чизи намечаспондаги, бо як тарафи дигараш надорад гӯем. Анами хеле хай ман гирифтам, агар ки мана ин шириниҳо худаш бе ҳаминам равғанин ҳастай, асоси он ки мана нону самбусавам хеле чизо мепазам начаспонад шуд. Намехел ман шумо да дӯстони азиз нишон додам, барои он ки бисёриҳо мепурсанд ки пергаментни бумага чӣ хел ҳастай. Намехел номаш намехел дӯстони азиз, ман пасуда масуда шудам, ҳама ҷо ҷобаҷо кардам, уже хонаи пилисос кардам. Соат 12:30 шуда ва инҷода картошка мондам барои пирожки. Инҷода печениҳое тайёр карда шудам. Хеле печениҳои оддӣ простой ҳастаям, хел чойкати хӯрда беҳад бамазза мешаванд ки рецепти ин шириниҳо ҳаста. Агар ки аёдум наброя, ссилкашам мемонам дар комментария. ҳамин шириниҳои дарунашда вай шоколад андохтаги ҳастам ман ва ман шоколад доштам, лекин вай шоколадта нахостам андохтам, барои он ки вай бамазза нестай. барои ҳамин хотиранам хел дӯстони азиз, ино оддӣ ҳастанд, якам хел бамазза ҳастанд, песочни ҳастанд, песочни дарунаш мулоим ҳастай. Анамихел дӯстони азиз, дилист шуда гӯем, дитам хеле шуд. дӯстони азиз, ман инҷода пирожки тайёр кардистам. хел кулчача гирифтам, картошка шавай кардам. Картошка дарунашда як дона тухми обҷӯш, намак, тамом. Дига ягон чизи зиёдати не. Ҳатто шир намонда. Ман ҳама широя да ин пирожки, хамири пирожки да шира андохтаму ва нон да андохтам. Шир тамом шуда, барои ҳамин ҳамон оби худаша гӯем, ҳамаша нафартахтам, камтараша мондам ки то ки вай шавад. Шир мебуд агар боз зуртар мешуда, лекин нестай шир. дӯстони азиз, ман инҷода пирожкиҳои мо тайёр шуданд. ман хел гӯем беҳад хел мулоими хушрӯ омадаги аҷоибот гӯем, хел мулоими беҳад нағз омадаги ҳастай. хамираш дӯстони айначинкаша гӯем, хамираш беҳад бамазза шудаги ҳастай. мана бинед чӣ хел беҳад мулоими хушрӯ омадаги. ин суп сирхакоша шавҳарам суп сирхи бад кардад. ман гуфтам ки шумо вай кунед андохтам. ман гуфтам инора сирх карда гирен. ман пеши Салмон омадам гирья кардак, торавум киям хел суп сирх карда багирифтиям шуда. хел ман гӯем мо уже обед кардем, бамазза шуда хӯрдем гӯем. як табақ шуд. ман гуфтам камакак мекунем, не ки бинед чӣ хел як табақ шудак. вай чӣ мегӯянд, ягон вақтам хел мехоҳӣ ки
ягон пирожки картошка гини ҳамхел равғанин ҳамхели чизо боша ягон вақт ҳамхел одам мехоҳад барои ҳамин пирожки кардем аҷоибот буш бо бамаза инҷода бошад зуволаҳои нона рост карда мондам вай шаванд камтар дам гиранд баъд нонорам кунам соат уже 2 гузаштагӣ аст монда шудагӣ мехоҳи хора вай майнаҳоя бинам инҷода вайора инҷа маълум нест ноное ки даҳан треза мемонам нони қоқ набина саҳарку ҳам хеле бисёр буданд ки манама оста оста омадистам фаҳмидастанд ки ман омадистам дидем парида рафтам саҳар ҳамин даҳани треза гирди коробкам хеле пур буд мегӯ ягон маърака бошад дар инҷа майнаҳо ҳам хеле пур омадан истода жалюзия гузарондам ҳамаш парида рафтанд хай ҳеҷ кор намекунад шавҳарам мегӯяд гирен ман мегӯям хай зимистон хунука монин ҳамин чумчуқо хӯранд гуфта мана дӯстони азиз доноя тӯну кардам сиёдона чошидам хеле сафедак андохтам сафедак аст номаш чӣ буд кунжут андохтам рости гап ай бозор харидагӣ кунжут манда иха маҳфул нашуд машуда ай наздик нишуде мана хеле мегӯям ки прозрачния хеле инаш хуб бошад ки я намуд худам ай россия оварда будам вай хеле сафед буданда ино худ мегӯ ки прозрачния ҳама хеле ҳаста ва сиёдона беҳад ҳамин сиёдона нағзай мегӯн фақат не ки моиқа истифода намебарем дӯстони азиз барои ҳамин нон пон куненагар ҳама вақт андозаи самуса памусада фоидааш хубай дӯстони азиз мана дуюм партияи ноно ҳастай пергаменти бумага дӯстони азиз идеални ҳастай ноно ягон қатра начаспидан хушрӯ беҳад хуб ҳастай манда маъқул шуд пергаменти бумага жанги аммо ини хидм барин гӯем пешвақт мегирифтам зурай дӯстони азиз агар ки пергаменти бумагаи нағз хоҳем нишон додам ку анам хеле гирен дӯстони азиз мана инҷа нонои мо низ тайёр шуданд нонои хушрӯ гӯем беҳад мулоими хушрӯ шудагӣ ҳастанд инаш намедонам барои чӣ гул задай не ки хушрӯ шудия набидан инош нарезад ами сиёдонаҳои болош нарезад гӯем бо хубтар мешавад инда ягон руған пуани чӣ ман намолидагӣ ҳастам дӯстони азиз рости гап бегоҳи рӯз дар кӯдако ай садик омадан гӯем камтар асабонӣ шудам настроениём гаштак ва чӣ хел гӯям намедонам чӣ кор кунам хай пагоҳ насиб иншоаллоҳ равам ман садик гӯем бо мефаҳмонам ҳаматонда барои чӣ хел рости гап якум бор не чанд бораи ҳама хел аҳвол шудааста барои ҳамин намедонам чӣ кор кунам чӣ хел рафтор кунам киш то би нақс шавад охира усалчаи биёр мо надидуша нешмо вазбини нохимаш мо чӣ хел бардорум ба рафтем хона равем инҷа хунакай рафтем охай усалчата мо биёр бро тамошо ку худат шид бас фрорумта ай набидан овозашуно ай бики ай би худат ман тра мегӯям шин спокойни навис ту ами сиёвуша мерасӣ баъд мешад ҳамхели разбор дӯстони азиз ман инҷа дашта салмона хобонда бовар кунед ҳамин рӯзи дароз салмон беҳад инҷиқӣ кардак беҳад вай кардак ман худам низам хел чӣ хел гӯям маза нест ваксина кардагӣ вродиё не ки бо ҳамин хел маза нестай чӯто ҳам хел одам гарм намешид фақат ҳам хел хунук хӯрдестам не ки плита мондагӣ гарм вай хунук нестай гӯем ваю не ки ман гарм нашудестам ҳам хел худама печонда шудам аз бо якта парацетамол хӯрдам бо дандон дард кардестай намедонам барои чӣ дандони ақл ҳаст ку ман дандони ақла болоша кандагӣ поёноша не беҳад дард кардестай ки дарди хел
тоқат мекардагӣ не ки все равно ҳами дард кара истодазида ноид карда истодагӣ парастамол хурдум яки дардаш гум нашад. дӯстони азиз ҳамин қати влога ба охир расонем. бинен кӯдако чӣ хел вағар кардеса ҳамин аҳвол ҳаст намемонанд ки Салмон хоб равад. хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошен ҳамеша худотонро эҳтиёт кунед. раҳмат ки дӯстони азиз суханҳои хуб менависен дастгирӣ мекунен. раҳмати калон ман рости гап хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошен. ин кӯдакон намемонанд ки гапо мазанам гапом намедонам охираш чӣ буд. хайр умуман гирем дӯстони азиз раҳмати калон барои дастгирӣ барои суханҳои хубатон. хайр дӯстони азиз.